Не либосы мебинен. Ё чи она по материалшо? Турецкий трикотаж. И на поёншо. И на вайшо. Як ним. Светошон. И на свет астай. Бад и свет астай. Хама миё яхела на пашка? 48 ба 64. نه ای همه کلون کلونش 64 размери کلون شد. السلام علیکم. با اینه این لباسو نه размерошо. این размери کلون کلونش 56 یا؟ 56. یا کیسه دارن؟ کیسه دارن. ریگلان دارن. بسیار مشهور. اینا başka da tanış pişirdiği. Oknen çakışlar. Bu Rahman mı? این بسیار فکره. بعد اینه یا چخلی نفش؟ یک نیم. یا غالسانه یا بالخا. اینه. یا بالخا. размери ай 50 то 60 меравад ҳаста. То 60 талон талон. Ай 50 то 60 буде. Ба апашка да ҳасте анами духтарако бисёр попросид кардам инами либосо. Я чанд я напаш? Ё вай 400. 500. У 500 и 400. Ха, ё. Ё 500 ё натуральный турецкий, бамбуковый турецкий. Надизе духтаро. Ина апашко. Ина икртако аста ё 200 рубла. Hamma modelش هسته. Все на авокадо. Ина бо. Бабочки 200 рубла не ё духтаро. Ё бото 60 200 рубла. Ё 60 то 60. 60 ҳаста, баъд чёмнаси чорни 60, баъд бардови 60, баъд ҳами цвет аст. Ина ё то 60 будян. Hamma ё 200 рубля. Ина духтаро. Ба ина ая пашка ина либосое ки ма гирифта будам. 350. ба ҳама салом дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо. хушомадед ба канали мо. хеле шод ҳастам аз ҳузури шумо ки айни замон шумо видеои моро тамошо карда истодаед. ҳозир камакак абзор мегзаронем аз бозори Садовод. дар аввали видео дар саршавии видео ма анами камакак овозои зиндаи ами бозора мондум ки то ин ки шумо хитон мисол хитона тасаввур кунед ами бозор да ҳамон муҳити ами бозора ба шумо нишон диҳам. хулоса тамошобинони азиз ана бинед анами намуд пижамаҳо 400-350 рубл. касое ки мехоҳед анами рақамҳои телефон ҳозир дар рӯи экран ҳаст. шумо метавонед ба анами рақамҳои телефон дар ватсап ё ин ки дар имо нависед занг занед ба шумо равон мекунанд чизе ки хоҳед. ина бинед чихел нашнучкаҳои хушрӯ, пижамаҳои хушрӯ 500 рублай, 700 рублай, 300 рублай ҳар намуде ки шумо мехоҳед ҳаст. дар уҷа бо туникои 200 рубла. касое ки хоҳиш дора. медонем ки бисёре аз анамин подписчикони мо дархост карда буданд ки анамин вая нишон диҳед, пижамаҳоро нишон диҳед. рости гап чанд вақт дар корвон ман нияти пижамаро ба навор гирифтан дорум, вале вай вақт нашида истодааст. рости гап барои ҳавай ҳам озӣ аз бозори Садовод ма шумода
пешниҳод карда истодам. каседа ки маъқулай марҳамат заказ кунед, дархост кунед, шумода ҳамин тавассути почта аз анамун вай равон мекунанд, аз анами бозор равон мекунанд. ана тамошо кунед дӯстони азиз, куртоҳои ҳархела ҳаста иҷада 1500 рубля, 1000 рубля, ана ино 1000 рубл. ҳаям размерош ҳаст. чӣ хеле ки гуфтам, касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд, шумо дар анами ватсап ё имо нависед, баъдан ба шумо равон мекунанд. дар дохили Русия почтаҳо мисол дар 2 рӯз 4 рӯз рафта мерасанд, шумо да посилкаотона бурда мерасонанд. агар ки шумо тамошо карда бошед видеои пешинаи мода аз Тоҷикистон, мо шумода пешниҳод карда будам материаллора барои почтакати равон кардан ба Русия. почтаҳои Тоҷикистон 3 ҳафта то 1 моҳа бурда мерасонанд. барои шумора бисёриҳо ҳами савола метиҳанд. барои ҳамун ма хостам ҳами саволда ҷавоб диҳам ки аз 3 ҳафта боло то анами 1 моҳа бурда мерасонанд посилкое ки шумо аз Тоҷикистон мекунед. ина масалан иҷара бубинед чӣ чизои хушрувай, пижамаҳои 500 рубля 700 рубля. касое ки анами намудора мехоҳанд харидорӣ кардан, ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. ҳамашон размер доранд, рангош ҳаст. ана куртоҳои 1000 рубля ҳастай, бо азиам ваёш размерош ҳастай, ҳама намуд размер дора. материалҳои иёра бинед чӣ хушруван, тарзи духчон хушрувай, паплинай, материалаш паплинай. баъд ана ин намуда мехоҳам шумода нишон диҳам, вилюр бамбукай ба фикрам бисёр хушрӯ. ира 1500 нархаш, фасонша бинед чӣ хушрувай. барои бонувони мо боварӣ дорам ки беҳад зебанда хоҳад буд, зеро ки вайш кушоти хушрӯ духтагиай, духташам хеле хубай. ана марҳамат. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, касоне ки агар хоҳанд ҳамин курторо харидорӣ кардан, шумо метавонед ки анамин ба ҳамин рақамҳои ватсап ё имо нависед ва скриншот карда, яъне сурати ҳамон чизе ки интихоб мекунед равон кунед. инчунин аз бозори садовод мо анамин хел вайёра шифону баъд резинкаву трикотажу дигароша пешниҳоди шумо мекунем. ёям нархошон ҳар хелаяй, мисол 1000 рубля астай 3 метраш ҳаст, 800 рубля 3 метраш. барои анамин Русия доставка мешавад, дар дохили Русия. бинед интихобаш чӣ бисёрай. ба тоҷикӣ агар ба пули тоҷикӣ гардонем, тақрибан 100 сомон, 120-140 сомон 3 метри анамино. паплинам дора, бадана ино резинкаян бинед 3 метраш чӣ хеле гуфтам анам қадар нарх дора. бо аниқтараш агар ки касоне ки харидор ҳастанд метавонанд ки сурати анамина гирифта дар ватсап ё имо равон кунед суратша, баъд бо аз анамин худи амин одаме ки мефурӯша пурсон шавед ки чанд пулай ва чӣ хел заказ кардан мумкинай. ира бинед иҷадам чӣ хел интихоби васеъ будай. ҳам шифон ҳастай, ҳам мисол комбахт ҳастай, ҳам вилюр ҳастай. яна иҷада паплинош будай. паплино 3 метраш 140 сомон. глоша бинед, паплинои нағзан. анаишам паплинай. ёшам паплинан. рости гап ма уҷада ки нестам, намедонам ино ваян паплини слипан ё паплини доинган, иша намедонам. барое ки барои фаҳмидани ҳамӣ бояд ки аввал бояд амира
қапида худат баҳоти ана тамошобинони азиз, имрӯза видео ба поён мераса. боварӣ дорам ки шумо видеоҳои оянда